чорабинии тантанавии рӯзи конститутсияи ҷумҳурияи тоҷикистон дар толори мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳри нав бо ҳузури намояндагони касбу кори гуногун, собиқадорону фаъолон баргузор гардид. нахуст роҳбарияти ноҳияи шаҳринав ба сухан баромада қайд намуд ки дар ҳақиқат дар таърихи давлатдории тоҷикистони соҳиби истиқлол 6 ноябр ҳамчун рӯзи қабули конститутсия сарқонуни ҷумҳурияи тоҷикистон абадан сабт гашта соли 27 аст ки онро чун ҷашни хотирмони таърихӣ ва рӯзи фархунда таҷлил менамоем. нахустин маротиба дар таърихи давлатдории тоҷикон ба тариқи райпурсии умумихалқӣ конститутсия сарқонуни ҷумҳурияи тоҷикистон қабул гардид ки халқи тоҷикистон худро бо ифтихор ҷузъи ҷудонашавандаи ҷомеаи ҷаҳонӣ дар назди наслҳои гузашта, ҳозираю оянда масъул, пуштибони соҳибихтиёрии давлати худ, эҳтиромгузори ҳуқуқу озодиҳои шахс ва истиқлолияти давлатҳои ҷаҳон, таҳкимбахши дӯстии тамоми халқияту миллатҳо ва бунёдгари ҷомеаи адолатпарвар эълон доштам. ҳамчунин дар ин чорабинӣ ба собиқадорону фаъолон ва ба шахсони дар кор шоиста аз тарафи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳри нав сипоснома тақдим карда шуд. барномаи театркунонашудаи шӯъбаи фарҳанги ноҳияи шаҳринав ки аз шеъру тарона, рақсҳои ҷолиб, суруду мусиқии дилнавоз ва саҳнаҳои тамошобоб иборат буд, писанди ҳамагон гашт. инчунин дар чорабинӣ мутрибону саронагони кишвар иштирок намуда бо пешниҳоди таронаҳои ватандӯстона ки инсонро ба ҳифзу посдоштани неъмати бебаҳои замони соҳибистиқлолӣ талқин менамояд, хотири ҳозиринро шод гардониданд.